салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Барселона имшаб дар майдони худ бо як азобу машаққат Левантеро бо ҳисоби 1-0 мағлуб кард. Бо минатдории голи Месси ва бо минатдории заҳматҳои дигар бозингарон. Дар ин бора камтар дертар гап мезанем. Агар дар ин бозӣ Барса ғолиб намешуд, Роналд Куман аз боварии ҳама мебаромад. Ин бозие набуд ки мо ҳаловат барем, лекин чӣ хеле бошад набошад, се холи даркориро ба даст овардем ва дар ҷадвали хулҳо ба зинаи ҳаштум баромадем. Имрӯз дар бораи бозӣ футболбозон, тактика ва дигар чизҳо суҳбат мегузаронем. Дар ягон ҷо баъз дуршнед мо бошад сар мекунем. Дӯстон, рӯзи 16 декабр Барселонаро боз як имтиҳони дигар интизор аст. Реал Соседад барои ғалаба кардан ба Камно меояд. Оё дастаи каталонӣ метавонад бо ин Соседади сарсахт тоб оварад? Инро мо танҳо баъди бозӣ мефаҳмем. Лекин дар ҳама ҳолат ширкати 1xBet ба ғолибияти Барселона боварӣ дорад. Аз ҳамин лиҳоз ман дар онҳо ставка мемонам бо коэффициенти 1.6. Шумо бошад интихоботонро худатон кунед ва нукта намонад. Дӯстони мо аз 1x барои ҳар як иштирокчиёни нав то $800 бонус медиҳад. Бори бонусро гирифтан ба ссылка комментария БУДА ДАРОМАДА дар вақти регистрация дар ҷои промокод БАРСАТИЖИ нависед. Баъди аввалин ставка кардагиатон $100 бо тарзи автоматӣ ба ҳисоботон мегузарад. имконияти хуби пулкоркиниро аз даст надиҳед. сар мекунем аз состави асосӣ боз схемаи 4-2-3-1. Дарвозабон мисли ҳарвақта Тер Штеген, ҳимоятгарон Алба, Ланглед, Араухо ва Дез. Дар полузашида Де Йонг ва Бускетс. ҳамлагарон аз тарафи чап Каутиньо, аз тарафи рост Месси, дар пеш Брейтвейт ва дар таги ӯ Гризман. чӣ хеле ки ман дар барномаҳои қаблӣ мегуфтам, Каутино дар тарафи чапи майдон ин як офат аст ва шумо худатон дар ду бозӣ мешавад инро мебинед. Дар бозии шабина ӯ чӣ хел бозӣ кард ва бар зидди Ювентус. Гӯё ки Каутино дар майдон нест ва ягон амали фоидаоварам накард. Куман хатогӯи Валвердеро такрор дорад. Валверде нест Филипро дар ҳамлаи чап истифода мебурд ва дидед ки бо чӣ анҷом ёфт. Роҳбарият ӯро ба иҷора дод. Ӯ дар Бавария бозии беҳтарини худро нишон медод. Ба Барселона баргашт, боз ҳамон Каутинои порина. Ин ҷо айби бозингари бразилӣ нест. Куман низ гуноҳ надорад, зеро агар Каутиноро дар состав намонад, аз тарафи роҳбарият савол пайдо мешавад. Чаро бозингари нархаш 140 миллион евро дар ҳаёти асосӣ бозӣ намекунад? Дар мавқеи Каутино Гризман бозӣ мекунад ва Месси низ ҳамавақт дар ҳамон ҷост. Мо шумо ба хотир дорем чӣ хел Антуан ҳамлагари асосиро бозӣ мекард. Хубтараш ба ёд наёрем. Борои ҳамин Куман Брейтвейтро дар ҳамла истифода мебарад, зеро ӯ ягона форварди тоза мебошад. Дар дуюм тайм Барселона бозиро пурра ба уҳдаи худ гирифт ва якчанд ҳамлаҳои хатарнок низ эҷод карданд. аммо реализатсияи бозингарон намерасад. Наход аз 24 зарба ки 13 тоаш ба дарвоза рафт, ҳамагӣ як гол зада шавад. ҳамлагарон низ бояд зарбазаниро ёд гиранд. дар хатти ҳимоя низ ҳоло ҳама хуб нест. Дар ҳамаи бозиҳои Барса худо гуфтам мешинем ки ягон кор накунам ва ин чиз қариб буд ки дар дақиқаҳои охир рух диҳад. Умтиде ки бар ивази Гризман дар охир дақиқаҳо дароварда шуд, қариб буд ки ба дарвозаи Барселона пеналти оварад. бовар мекунед, дар 4 дақиқаи бозӣ Умтиде ҷуръат карда қариб пеналти овард. чӣ хел ӯро Куман дар 90 дақиқа бовар кунад? Лангле як ҳолати хуби голзанӣ дошт ки баъди зарбаи Гризман ба дарвозаи холи тӯбро равон карда натавонист. Майлаш ҳеҷ гап надорад. ӯ аллакай имрӯз барои мо тӯҳфаи калон кард. Тӯҳфа чист шумо мепурсед? Бародарон, аз ҳамаосаш ягон хатогии головар ба сари Тер Штеген наовард. дигараш ҳамааш гузаранда аст. бисёриҳо интизор буданд ки ҳатто аз замин ҳам бошад Рики Пуч ба майдон мебарояд. борои он ки ӯ ягона футболбозе буд ки дар бозӣ бар зидди Ювентус хуб бозӣ кард ва ба гуфти бисёри сомонаҳои машҳур Тринкау аз боварии Куман баромад ва мехоҳад дигар Пучро истифода барад. лекин чӣ хеле ки дидем ҳамааш сафсата будааст. бисёриҳо намефаҳманд чаро Куман ба бозингари ояндадор шанс намедиҳад. ба Педри 17-сола боварӣ мекунад, ба Пуч не. чӣ хеле ки имрӯз хабар баромад, тренери бозингари 21-соларо чап гирифтааст. Куман дар пеши ҳамаи бозингарон якчанд моҳ пеш дар рӯи Пуч гуфтааст ки ту хабарбарӣ, яъне бо забони худамон ту бузӣ. тренер ба он маънои ин гапро гуфт ки гӯё Пуч хабарҳоро берун аз даста мебарад. гап дар он аст ки дар моҳи сентябр сомонаҳо гапзании Куманро бо Пуч нашр карданд ки дар он ҷо тренер гуфта буд ки ба ӯ ниёз надорад, зеро бозингари 21-сола ба схемаи мутахассиси голландӣ рост намегирад. ними даста Куманро дастгирӣ карданд, ними дигараш дар ҳайрат монданд, зеро тренер дар бораи он ки занги телефонии ӯ бо Суарес низ нашр гардид ҳеҷ чиз нагуфта буд. реаксияш соз буд. агар барои як хабар тренер бозингари ояндадорро чап гирифта бошад, то хуш бар ҳоли Погба ки дар Барселона бозӣ намекунад.
чихеле ки гуфтем ягона голро дар ин бозӣ Месси зад ва бисёриҳо дар телеграм навистанд. Акай Муҳаммад диди шери нар гол зад. Гӯё ки ман хато кардам ки Мессиро танқид мекунам. Лекин танқидкунӣ ман аз рӯи адолат буд. Шумо худатон хуб дидед дар ин бозӣ Месси чихел бозӣ кард ва розӣ шавед ки бозингари аргентинӣ дар ҳолати аввалаш қарор надорад. Як бор ба задани зарбаи ҷаримавии ӯ назар кунед. Дар ин сезон ӯ 16 маротиба мешавад ки аз штрафной зарба мезанад, аммо ягон гол зада нашуд. Гапҳое ки ман мегӯям ҳамааш факту далел дорад. Лекин шумо гапҳое мезанед ки гӯё Месси мисли пешина бозӣ мекунад. Лекин ин хел нест. Ҳозир дар ин бора камтар дертар гап мезанем. Ҳолати голзанӣ аз прессинги Тринкау, Де Йонг, Гризман ва Брейтвейт сар шуд. Бисёриҳо голи Мессиро мебинанду, лекин хизмати ин мардакҳоро аҳамият намедиҳанд. Ҳатто паси Де Йонгро ки Леоро 1-1 баровард. Ин голи дастави буд, махсусан голи Де Йонг. бародарон, биёед спори Мессиро як бора дар ҳамин видео маҳкам мекунем. Дар кадом бозие ки Месси хуб бозӣ кардааст, ман дар ҳамаи видеоам таъриф мекардам, барое ки ӯ арзандаи таъриф буд. Ҳозир Месси мисли пешина мотиватсия надорад. Инро дар тамринҳои Барселона ҳам дида мешавад. Бисёриҳо менависанд ки агар Месси аз Барса равад, ин даста гул мешавад. Не, шумо аз куҷо медонед ки чӣ гап мешавад паго? Барселона навро дар гидру атрофи Месси сохта намешавад, барое ки 2-3 соли дигар Месси метавонад дар ҳолати пешина бозӣ кунад. Баъдан чӣ? Ман қаҳру ғазаби мухлисони Мессиро мефаҳмам, лекин ба мо мухлисони Барселона дастаи нави ояндадор лозим аст ва рафтани Месси аз даста ҳам барои шумо мухлисони Лео ва ҳам барои мо мухлисони Барселона беҳтар аст. Шумо ғазабӣ мешавад ки ман шуморо мухлисони Месси гуфта гап мезанам, барое ки шумо худатон инро интихоб кардед. Ҳар як одам ба хотири як бозингар мухлиси ҳамун даста мешавад. Ман мухлиси Барселона ба хотири бозии Ривалдо шудам, лекин ин маънои онро надорад ки агар бозингар кадом дастае гузарад, ман мухлиси ҳамун даста мешавам. Не, ин хел одамонро дар дунёи футбол медонед чӣ мегӯянд? Глор мегӯянд. Ва ман намехоҳам ки ҳар як мухлиси Барселона глор шавад вақте ки Месси карьерашро ба анҷом мерасонад ё ки ба дигар даста мегузарад. Ҳар яки шумо метавонед бе даштон дар комментария фикри худро нависед. Ман бошам дар ҳар як комментарияи шумо то тавоноям ҷавоб мегӯям. бародарон, дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.